салому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Шермардон. Ба ҳамаи шумо маслиҳат медиҳем ки дар канали мо обуна шавед ва дар видео лайк монед. И амали шумомо да мотиватсия метавад ки боз ҳам беҳтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА пешкашатон кунем. Муборакшо Муборакшоев фикри худро дар бораи рақиби худ дар мусобиқаи UFC 35 Денис Измоденов гуфт: рақиби ман муборизи қавӣ аст. ӯ ба таври хуб ба рекорди худ мувофиқат намекунад. Чунин мешавад ки дар аввал мушкилихо зиед ба пеш меоянд, аммо бо мурури замон ҳамааш ҷои худро мегирад ва пешравӣ низ мешавад. Вай хислати худро дорад, ҷисман қавӣ аст. Денис ударзани хуб аст. ман дар айни замон ба чунин муборизони қавӣ дар карьераи худ ниёз дорам. ман мехоҳам худро нишон диҳам, сатҳи худро нишон диҳам, ҷумҳурӣ ва мардуми худро дар сатҳи байналмилалӣ бо ҷанговарони беҳтарин нишон диҳам. Гуфт Муборакшо. Ёдовар мешавем ки Муборакшо бо рекорди 6-0 бо варзишгари рус Денис 6 апрел дар мусобиқаи UFC баромад хоҳанд кард. ҳоло каме маълумот дар бораи варзишгарон. Муборакшо Муборакшоев рекордаш 6-0. варзишгари командаи тим Байонов Ахмад Точикистон мебошад. ӯ зодаи Точикистон буда дар ММА-и касбӣ аз соли 2015 инҷониб баромад мекунад. дар карьераи ӯ 4 ғолибияти дастирочна ва 2 тои дигар бошад бо тасмими доварон мебошад. Мухорибаи гузаштаашро ӯ моҳи августи соли 2017 бо Арифа Эмре гузаронида буд. пас аз он вай муддати тӯлонӣ дар Рим набуд ва ҳоло ӯ ният дорад ки баргашта силсилаи ғолибиятҳояшро идома диҳад, ки мо ба ӯ муваффақиятро таманно мекунем. рақиби ӯ Денис Измоденов бо рекорди 8-7 варзишгари рус аз соли 2013 инҷониб баромад мекунад. ӯ тавонист худро дар бисёр созмонҳои Русия нишон диҳад. Денис 2 пирӯзии дастирочна ва 6 пирӯзӣ бо тасмими судя дорад. дар соли 2020 ӯ 1 маротиба баромад кард. Денис бо юрик меоянд вохӯрӣ гузаронд. ҷангиён тамоми масофаро тай карданд. хулас рӯзи 6 апрел 1 муҳорибаи ҷаззоб моро интизор аст. умедворем ки варзишгарон метавонанд 1 муҳорибаи тамошобобро баҳри мо мухлисони ММА пешниҳод кунанд. ин буд видеои имрӯзаи мо дӯстон. хайр то видеои навбатӣ.